Шумо шинохтем кия? Бачара? О. Садои Умеда. Садои Умеда, ин бача ӯ дига ку? Садои Умеда. Ё блогера. Мала буд ку? Ё блогера. Диди точкаи ма она офиси ма. Салом алейкум. Салом алейкум мардуми тоҷик. Ин аст Садои Умед. Имрӯз хабаргирӣ омадааст моро. Иншолло пеша рафтанаш баъд ягон туҳфаи конкретниш мекунем. Ки чанд қашда, чанд қашда Тоҷикистон рафта? Қариб 2 сол шудеса. А бӯи Тоҷикистон яке. Гапо меоям дар димоғаш. Хайр, охира видеоро то охира тамошо кунем, бачо. Албатта туҳфаи беҳтарина мебинем. Иншоалло. Иншоалло. Интизор шавем видеора. Албатта ина бародармона блогери нав. Блогери нав айра мо пеш-пеш ка будесем ки. Салом ба халқи тоҷик. Турник чи он? Турник ам лохотрон ай. Лохотрон. Бачо, Садои Умеда барм дар турник я. Кашоша бисёр спортсмен метова. Садои Умед чанд соат нести? Вой ма, вой ма. Вой ма кесиан. Мейста, ин мардак ҳаме барем, шикам шаби. Э, ма наметонӣ сюда. Ӯ дар центра иҷа неста, иҷа парк. Агар скират парки Самбои то Екатеринбурга. Иҷа бирем, аввал мезанем, сер мекунем ба. Дасталови дромай зади сер кай тоқа баъд рафт пеш мо. Бошида. Не, бародармон ҷигора тоқа тоқа худеса. Мо хурдем ҳеч ки намена. Ба як ҷигори фиреб кеса воима кард, биё ресторан мебарам, вай мебарам, як ҷигори қоқа додаемона. Охир ресторан неги гамаш гӯшти ҳаромай намебарем дохил. Хайк ту мало яъне тар мебуди агар ҳар рӯз унави шикама. Ҳар рӯз шуд мо мезана шикама сер мекунам. Гӯшти кала ва мурғ хурӯза. Гӯшти. Ай саҳар омадем, як ҷигори оварда додаи, ба ҳамин фиреб карда, дар дираем вай шитем. Боғда? Ин ҳаминҷа ши? Ин ҳаминҷа ҷои шашлика, ӯ тараф тоз нишонтон метум, инҷа ҷои шашлик пашлика, як милой намехӯра. Рости гап, ай ҳар ҷо намехӯра, барои ҳамон қа. Ё не? Не, ман мезанам. Гап незам, лоз мерем онҷа шашлик мезанем. Салому алейкум, бародари азиз. Ирӯз зодрӯзтон буда, Худованд умри дарозу тани сиҳатон тия. Ҳар ки ҷой бошен, саломат бошен. Садои Умед қати Самбои ТВ Екатеринбург тура табрик мега, тамоми хушиҳои зиндагира орзу дорем. Ва ҳама вақт чӣ хел ки мардума ёрдам мекунӣ, и даму чӣ ёрдам мекунад, да, духтур да ҳама мардума. Ҳамин хел сарбаланд саломат боша. Период бош, о, саломат бош, табрик мекунам. Бародаро, Рамазон ТВ ҳам омад. Мо як бода ҳавои тоза гуфта дар инҷа шитем. Ҳама каса якҷоя. Хостем хай як банавор бигирем, як видео. Хай видеои ман баъди видео мебироя. Дар ҳаётум якум видеое ки дер мемонумаш. Рамазон ТВ чӣ хеле? Омагила. Садои Умед, хуш омадӣ хай ба парки мо. Бода ҳавои тоза, акам 24 соат дар ин шаҳр будин, бода ҳавои тоза. Раҳмат, раҳмат, ба як ҷигори ҳамин хайри хуш каисти. Ака оли ташкили мирға пишта. Мирға биёр хезе пормон ҳамиҷа. Уна сумка пумка онҷа. Мирға ҳамиҷа. Мурға қариб ти. Э бача, мирға наовардӣ? Ака, мурға наоварди меган. Парид бара. А бача. Партоша қайчи накардӣ? Ҳаминҷа бӯи шашлик омаиста, худаш неста неки. Ака оли мир дад бирини дега. Вай ба фикр ҳамсоя кеиста, не? Не, брат, худам заказ кардем ҳамсояра. Ғоза хӯрдӣ, а? О, ғоза задем. Ама жда дорем, хали вай кас вай хӯрдеси аншаку. Зато буш оместа ку. Ине бародармонам имрӯз қатъи мо меҳмон шидай. Фарош ки омадем, зодрӯз дора, хай табрикш мекунем ҳама каса. Табрики. Ҳама каса дар инҷа шиштем. Ҳамҷа як камтарак видеоролик мекунем, тура файруд кардагим. Ту медонӣ чӣ мешавад? Шоҳи шоҳон. Қатъи мисол бой бесправ мешам хела. О, мешавад, да. Ту омӯхтаи ку хеле ҷанг ҷанҷолда. Лекин прессош канда бисёр. Чизере ки мо намефаҳмем, бо Садои Умед дар инҷа моро шунонда фаҳмондеста. Вақти видеоролик кардан ма чӣ хел тарзи съёмка кардана, ай куҷо чӣ хел бояд съёмка кунем. Ана боз Садои Умед ҳар чизе ки моро нафаҳмидем, камкам фаҳмонда. Ту чӣ кор мекунӣ? Ҳа бачаи камраи ман навоз ма съёмкара сар мекунам. Гап нест. Ина бародаро, видеоро мебинем ва тамошо кунем. Компания созаё. Биё, ягон ҷо наравӣ. Агар мошинда шишта бошӣ, фурай бошӣ. Кураша мепартам. Савобот ҳаметиша гуноҳоша мегирӣ. Ман бароям қа гуфтум, ки худат ҳамин рӯз дроз гунаҳгори дар ҳамин ҷой. Биг нормально, красавчик. Красавчик. Съёмка дорам. Зодрӯз муборак. Безак. Э, ҳамин рӯз як бародарае ку зодрӯз дорам, занг зад, гап зад, уже ман фаҳмидем, ки зодрӯз дорам. Ба медонӣ чиш гуфтам? Салом алейкум, бародар, имрӯз ту зодрӯз дорӣ, табрик мекунем. Э, омада, ай куҷо омадӣ? А бача, на, дар бораи худ гап зеста будем. Хуш омадӣ, бародар. Ҳеҷ қатъиан, бародар, маслиҳат дорем, ки ҳам зодрӯзи тура чӣ хел бигзаронем. Салому алейкум, бародарон. Ин бародаре, ки қати мо ролик кардем, имрӯз зодрӯз Ҷон. буда. Ба хотири ин бародар омадем, ҳаминҷо даъват кардиян. Иншааллоҳ, ки хуб аст. Аллоҳ нигаҳбонаш боша, умри дарозаш тия. Иншааллоҳ, ҳамаш хуб аст. Саломат бош, муминҷон, табрик Умри мекунем. дароз, братан, саломат бошед. Фарқ чӣ хеле маъқул шидаг ё не? Имрӯз ҳам гузарондем ба ишками гишна. Лекин я нол диё, ма гуфтум ку иҷа. Вой мака, вой мака, э. Не, Биё иҷа. биза. Ташкили пакила мезанем. Биза, биза, киштагам. Ҷугурӣ гирифтагиамона, тамом. Бародаро, шумо бинед, видеоро то охира тамошо кунед. Ки чӣ Мулло мешавад? оли сюрприза пеш мебинам. Зуруғ, ай хона рафтестем. Ина бача, дарини бозорда Таганский ряд, ҳамин ҷои беҳтарин қурутову шакаровай, ҳалол. Ин ҳамин кафеай. Бародара барем, як кафе занам. Чӣ чӣ гуфтӣ? Иншааллоҳ. Иншааллоҳ, мерем, мегирем. Умедҷон, ки ҳаста? На, бародаро азиз, агар столови ҳалолтон фора, садои умед қатиҳо меман, ахири столовой домашний, гуфти гапҳо, домашний бе. Хеле- Инҷа мешинем. У хеле ресторане, ки мо рафтем, плов млов нарена. Зодрӯз инем бародарай. О, садои умеда мо даъват кардем. Иншолло, не мирға биё. Бигидед. Мешавам, чизе боша. Даг мешава ё намешава? Намешава, охина, ина бин, да даст ҳафт мешава, да, братан. Ҷон, ҷо мекунӣ, гап мезанӣ, охи. Салфеткаи тоза. Чиграма шикам разбор доре. Ина садои умед, бо нагӯй, ки ҳеч чиз накардаем. Ина, ина. Ина меҳмони мо. Чӣ ба? Инҷа да фурӯхтест я. Не, не, не. А бачаи братишкаи худмон. Братишка. А бача. Ин столови худмона, беҳтарин ҷое, ки ҳалол мефурӯшанд. Ҳам хеле? Бародарони азиз, ҳамаи чизое, ки мебинед шумо, барои садои умедай. Так что класса фуромӯш накунед. Рӯза меги пул метим, аҳ, пул надодӣ. Бисмиллаҳир раҳмонир раҳим. Ҷоши шашлике, бача, мирх ку, мирх. Ина омадеса. Абубакр. Рамазон, мирх ку, мирх. Мирх тухмоша хӯрдесен. Чӣ баба? Братишка, биё ку. Садои умед? Мирх гуфтам, бояд самса фуребит ка. Биё, ин омад. Садои умед. Садои умед аки дидиан? Реклама да мондагиан шавз мегиран я. Шерои наре Екатеринбурга. Ина наздиктар кара бигӣ. Ина наздиктар мекунем, мегирем. Да реклама мондагиан. Биё ҷа, блогерча. Эй, раҳмат. Ҳамун компота биҷода, я литр компот мео. Бугӯй, бача, шашлика бугӯ. Шашлика ина биҷода. Ангира. Короче, бародарои азиз, ман я чӣ бугум? Ику айшо ти неста. Айшо ту ну акамуна. Зоду шума бародара ташкил кеса. Иншааллоҳ. Вой, мои гӯш накунем, айшо ти я вай хӯраги, ҷгорӣ. Ки марда ҳамин шуд самбои ТВ Екатеринбург, бия бихӯра. Рамазон гап зад. Куҷо мебаремш? Плов. Плов на. Ҳашто садои умед набарем, бо 1200 сомон қарздор биём. Аввал мебинем шохи. Аввал айшо ти нахӯрда, имоли кара бием ба мебинем. Насиб не, чор нашда. Кино раста. Табрикота табрик. На, худо хоҳад нишамаш. Азор раҳмат, бародарома. Раҳмат, раҳмат. Бо ҳам тари як ҳаракат дигар тамом барем. Хурдан, хурдан, бурданаш чия? Бурданаш сихкабоба. Кадоме ки дар каналҳои мо обуна ҳастен, бародарони азиз, дар канали бародар даромада, Самбой Екатеринбург, Самбой Екатеринбург даромада обуна шавед. Иншоаллоҳ, ки бародар бародари хуб аст. Мо қатъи бародар ҳамшинос ҳастем. Мо омадем имрӯз, хай, айшоти бародар хеле як чаридем, гуфти гапҳо. Иншалло, ки дастгирӣ кунен, иншалло ҳамаш хуб мешавад. Боқӣ дар амони Аллоҳ бошед, мешава, видеои нав интизор шавед. Садои умед, салому алейкум. Э бача, мо нагӯй, ки ба даста набурдем. Ай, вали бурастем, соқ саломат ба мегирачи. Айшоти мардум шикам тасир кем некини, айшоти хуб бурдестем. Минадорем, минадор. Ҳа, Рамазон, гап заку. Пули шашликора ту додӣ? Зирачо, зинда бош, бародар. Мо ама вақт дар хизмати мо. Бародарони азизи, бародар дар хизматай, ама вақт бега сар зангш мезанем, постоянно зайни тай дар бега ёфтемаш, ина хизмат кардест. Шерина, ина садои умед овардем, ина хариди кагимо дидена, ина пеша магазинеш медроем, бо боқимонда продукта я ҳафтаинаша мехарем. Рафтем, дро. Продукта. Ҷуда, а бача.